شناسنامه ملت کتاب علامه باباجان غفورов توجیکان باب دوم طایفه‌های شرق ایرانی آسیای میانه در آغاز پیدایش جمعیتی صنفی ابتدایی عصر نو میانه‌های عصر شش پیش از میلاد متریال‌های археологии عصر اولی آهن металлургияи آهن материалҳои археологӣ бо қиёси баъзе мадракҳои забонӣ ва ҳамчунин сарчашмаҳои хаттӣ қадим ки ба давраҳои баъдтар тааллуқ доранд манзараи ҳаёти ҷамъиятии осиёи миёна охири ҳазораи ду ибтидои ҳазораи яки пеш аз милодро равшан месозад. дар ибтидои ҳазораи яки пеш аз милод сокинони осиёи миёна аз маъдан истеҳсол кардани оҳанро ёд гирифта буданд. энгелс аҳамияти оҳанро дар таърихи ҷамъияти инсонӣ муайян намуда навиштааст: оҳан аз тамоми ашёи хоме ки дар таърих нақши револютсионӣ бозидаанд охирин ва муҳимтарин то худи пайдо шудани картошка навтарин нави ашёи хом буда ба одам хизмат мекардагӣ шуд. оҳан барои дар майдонҳои васеъ ривоҷ додани зироат ва ба мақсади киштукори тоза кардани бешаҳои паҳновар имконият фароҳам овард. вай ба дасти ҳунармандон чунон асбобҳои сахт ва тезе дод ки ҳеҷ як санг ва ҳеҷ як металлҳои то он замон маълум ба вай муқобил истода наметавонист. ҳамаи инҳо якбора муяссар нашуданд. аввалин оҳани ҳосилкардашуда бисёр вақтҳо аз биринҷӣ ҳам мулоимтар буд. шиносоӣ бо усул ва маъдани истеҳсол намудани биринҷӣ ба инсон дар бобати ба протсесси металлургӣ ба даст овардани оҳан ёрӣ расонд. оҳан дар кӯраҳои даштӣ ки ҳарорати он то 1300–1400 градус мерасид гудохта мешуд. андреев дар солҳои бистуми асри бист ҳамин гуна кӯраҳоро ки ҳанӯз мавриди истифода буданд дар водии ванҷ пайдо карда буд. барои инсони ибтидоӣ ба моддаи сахту ёзанда мубаддал гардидани як порча санги бешакл яъне маъдани мӯъҷизаосо ва пурасрор менамуд. ин боиси пайдоиши эҳтироми махсус нисбат ба оҳангару филзсозон ва ҳар гуна биму ҳарос хурофотпарастона гардид. дар миёни бисёр халқҳо ин навъи муносибат то вақти охир давом карда омадааст. чунончи аз ҷумла дар баъзе районҳои помир оҳангарон одами хеле муҳтарам ва корхонаи онҳо ҳам муқаддас дониста мешуд. мардум ба онҳо сажда мекарданд ва пас аз ҷамъоварии ҳосил дар оҳангархона маросими қурбонӣ барпо мегардид. дар баробари ин аз рӯи дигар эътиқодҳои динӣ оҳангарон фиристодаҳои шайтон ва иблис ҳисоб меёфтанд ва дар истифодаи оҳан мамониатҳои гуногун гузошта мешуданд ки ин асари ҳамон тарсу ваҳми хурофии одамон ва филзот буд. олоти оҳанӣ хеле оҳиста паҳн мегардид. аввалҳо оҳанро асосан ба мақсади зебу зинат кор мефармуданд. сони тадриҷан аз он асбобу аслиҳа месохтагӣ шуданд. оҳанро ба моддаи ёзанда табдил дода ба ин васила асбобу олот тайёр карда аз сохтани олоти биринҷӣ дида чандин маротиба душвортар буд. техникаи нав ба сустӣ аз худ карда мешуд. аз ин рӯ бартариҳои филзи нав худ ва якбора аён нагардид. дар аввалин марҳилаи зуҳуроти асри оҳан дар осиёи миёна бештар асбобу аслиҳаҳои оҳану биринҷӣ чунончи ханҷарҳои теғаш оҳанину дастааш қисман ё тамоман биринҷӣ сохта мешуданд. дар осиёи миёна ғалабаи асри оҳан хело барвақт ба амал омад. баъзе кишварҳои дигар масалан хитои масканҳо ёдгориҳои асри аввали оҳан дар осиёи миёна назар ба ёдгориҳои пешинии асрҳои санг ва биринҷӣ ниҳоятдараҷа кам кашф ва таҳқиқ гардиданд. дар ҷануби туркманистон баъзе масканҳои қадима ки ҳаёти онҳо ҳанӯз аз аҳди энолит шурӯъ гардида буд мавҷудияти худро дар асри оҳан низ давом медоданд. чунончи дар худи анал қабатҳои маскунӣ мансуб ба асри аввали оҳан кашф гардида аз ин маснуоти оҳанӣ аз ҷумла қадимтарин дар осиёи миёна достҳои оҳанӣ поракар ва ғайра ёфт шуданд. дар қисмати ҷанубу ғарбии туркистон дар он ҷое ки фалоти машҳади мисриён воқеъ аст масканҳои истеҳкомӣ ва беистеҳкомии маданияти дигаргунаи аз анал фарқкунанда вуҷуд доштанд.
баъзе аз онҳо ниҳоят калонанд. Масалан, масоҳати маскани Иззатқулӣ ба 50 гектар мерасад. хонаҳо аз хиштҳои хело калони дарозияш 3-4 метрро сохта шудаанд. Водии Машҳади мисриён ба воситаи каналҳо аз дарёи Атрек шодоб мегардид. Зироат дар зиндагонии аҳли масканҳо мавқеи муҳимро ишғол мекард. Ба ин на фақат шабакаи обёрӣ, балки фаровонии озҳо ва дастгоҳҳои ярма низ шаҳодат медиҳанд. Ба кор фармода шудани дастҳои оҳанӣ набояд шубҳа кард, вале дар баробари ин истифодаи дозҳои қадимаи сангин ҳам, ки теғаи аз санги чақмоқ сохташудаи онҳо пайдо гардидаанд, ҳанӯз давом дошт. Дар масканҳо лундаҳои дашғоли оҳан ёфт шудаанд. Аз биринҷи яроқу аслиҳа, аз ҷумла шамшер ва пайкон сохта бо чархи кулоли олоти сафолин хушсифат, вале бенақшу нигор тайёр мекарданд. Ниҳоят гурӯҳе аз ҷиҳати ҳудуд сеюм ёдгориҳо дар Туркистони ҷануби шарқӣ дар резишгоҳи Мурғоб, яъне дар Марғиёни охир кашф гардидааст. Калонтарин маскани ин ҷо Ёзтепа мебошад, ки ба масофаи 34 километр дуртар дар тарафи шимолӣ ғарбӣ Байрамалӣ воқеъ аст. Ин маскан иборат аз қалъаи тақрибан ростгӯшае буда, дар саҳни он манзилҳо ҷой гирифтаанд. Масоҳати умумии Ёзтепа дар ин вақт вай баъдҳо низ вуҷуд дошт 16 гектар будааст. Дар қалъа рӯи супаи хиштин баландиаш 8 метра бинои калоне сохта шуда буд, ки чанд манзили дарозрӯя ва мураббаъшакл аз ҷумла толори бузурги ростгӯшае дошт. Маълум гардид, ки ин қалъа аслан кӯшаки пуршкӯҳе буда, ҳамчун қароргоҳи ҳокими ин маҳал хизмат мекардааст. қисмати асосии бозёфтҳои маскани Ёзтепаро сафолот ташкил менамояд. Олоти сафолотии ин ҷо аз олоти сафолии Машҳади мисриён ба он фарқ мекунад, ки вай пештар дастӣ сохта шудааст. Асри аввали оҳан дар Тоҷикистони ҷанубӣ ва Узбекистони ҷанубӣ осори худро дар сурати масканҳои Кучуктепа, вилояти Сурхандарё, Макони Мор, райони Фархори ҷануби Тоҷикистон ва баъзе бозёфтҳои дигар боқӣ гузоштааст. Маскани Кучуктепа дар дашти Музробод воқеъ гардидааст. Вай ҳанӯз дар айни авҷи тараққиёти аҳди пиринҷӣ ба вуҷуд омада, мавҷудияти худро то худи миёнаи ҳазораи якӣ пеш аз милод нигоҳ доштааст. Дар давраи мавриди баҳс дар ин маскан бинои байзашакле аз хиштҳои дарозрӯя сохташуда мавҷуд будааст. Дар солҳои 1962-1964 ҳамагӣ 17 хона кофта-тоза карда шуд. Ин бино бо девори мудофиавӣ мудаввар иҳота гардидааст. Аз ин ҷо қолабҳои рехтагарӣ, маснуоти биринҷӣ ва сангӣ, аз ҷумла дозҳои сангӣ пайдо шуданд. Бостоншиносони тоҷик дигар маскани онвақтаро дар поёноби Қизилсуд дар мавзеи Макони Мор кашф намуданд. Биноҳои ин маскан хароб гардида, фақат сафолоти фаровон ва инчунин баъзе маснуоти дигар марбут ба он замон боқӣ мондааст. Маснуоти ҷудогона ва маҷмӯи асбобу олоти асри аввали оҳан ва дигар ноҳияҳои республика низ ёфт шуданд. аз ҷумла охирин маҷмӯи бозёфтҳои Қайрухум, баъзе савонаҳо дар Помири Шарқӣ пайдошударо ба ҳам давра нисбат додан мумкин аст.